алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарои азиз. Хуш омадем ба канали Гараж TJK. Айни ҳол дар Санкт-Петербургем ва имрӯз дар барномаи худмон як бародар, як шахсияти шинохтаи тоҷик, коргардони ҷавон, актёр, ҳофиз, сароянда Музаффар Шодиевро даъват мекунем. Бале, ҳамон Музаффаре ки дар дили кулли мухлисо ҷой гирифтагиаст. Иншаллоҳ зи ба пешона рафтесем, бародарона мегирем ва барномаро оғоз мекунем. Иншаллоҳ бо мо бошед. Дар канали мо подписатсия кунед. Чӣ хеле ки шумо хабар доред, шояд хабар надошта бошед, канали якуми моро заҳмат кардаган. Канали навмон номуш Гараж TJK. Подписатсия кунед бародари азиз. То канал навастанавид кардана видеоҳои нав ҳамаш дар ҳамин канал мебирояд. Хулас, интизори навигариё бошен. Бародари азиз, дар назди манзили Музаффар Шодиев расидем. Интизорим қай мебароям. Бо мо бошед, моро ҳамсафар бошед. Салому алейкум бародарҷон, бори дигар хуш омадӣ ба шаҳри Санкт-Петербург, хайрияти қадам. Инак акай Музаффар, каме маълумот медоден мақсади ба шаҳри Санкт-Петербург омадан ва кадом филма наво гирифтест? Шахсан саломи худро ба ҳама мардуме ки дар шаҳри Санкт-Петербурганд, мардумоне ки дар шаҳрҳои Русия ҳастанд, ба ҳама мардуми тоҷик саломи худро мерасонем. Дар виҷои набошем мардуми тоҷик сарбаланд хонобод бошем. Мақсади омадани мо ба шаҳри Санкт-Петербург ин аст ки мо як филмаки тарбиявӣ ба навор гирифта истодаем. Мехоҳем ки ба ин филм баъзе нафароне ки аз роҳи дуруст ба роҳи бад рафта истодаанд, мо мехоҳем ки вайро ба роҳи дуруст даъват кунем. Мақсади мо ҳамин аст ба ин филм. Беҳтарин акаҷон. Агар ҳам ки филмҳо зиёд шаванд, бисёр шаванд, хеле хуб мешавад. Акаҷон, шурӯъ мекунем ба саволҳо. Камта савол дорум. Ами оиди хитом ака маълумот кофтум нисбати биографиятон. Рости гап, кам буд информатсия. Хуб мешид ки агар забони хитон мешунавидем. Савол чунин аст. Дар бораи худ каме маълумоти хоса медодед. Кай ва дар куҷо таваллуд шудагӣ ҳастед? Ғайри санъаткорӣ боз ба чӣ корҳо машғулед? Беҳтарин савол додед. Ман соли 1985 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудам, умр ба сар бурдам ва хатм кунандаи мактаби миёнаи 20 сана донишгоҳи давлатии тиҷоратиро хатм кардем. Курс театри Маяковский хондем, 2 сол актёрӣ дар оҷа хондем, курс дар шаҳри Ню-Йорк хондем, режиссёрӣ курс дар шаҳри Москва хондем, актёр драма ва то ҳол кор бурда истодаем. Мо чӣ хеле ки гуфтем, мо ҳам коргардонӣ мекунем, ҳам ҳунармандӣ мекунем, ҳам ба тиҷорат ҳам машғул ҳастем. Камака кам бошад, бо тиҷорати худа дорем ки бо зиндагӣ пеш равад гуфта, пеши ҳар кас муҳтоҷ набошем. Беҳтарин акаҷон. Як саволе ки ба бисёриё хеле шавқовар бигем интересни ҳамин савол. Бо Сабина Шоймардонова қин набуд кор кунӣ? Зеро ки вай кас бо забони тоҷикӣ бисёр як ҷолибона сухан меронад. Шумо беҳтарин суол додед. Сабина Шоймардонова дар филми Арӯси замонавӣ бо лақаби Арӯси замонавӣ бигем бозӣ кардан дар он филм. Сабина ҳамроҳи ман дар театри Маяковский мо 2 сол якҷоя хондагӣ ҳастем, курс актёрӣ. Вай ҳамкурси ман буд, якҷоя мо таҳсил мекардем. Бо ман қин набуд. Чизе ки ман мегуфтам, вай маро мефаҳмид, вай мегӯфт, ман вайро мефаҳмидам. Пеш
вақте ки арӯси замонавии филм набаромада буд ки мо бо Сабина Шоҳи Мардонова ҳамкорӣ мекардем, якҷоя мехондем, шабу рӯз кор мекардем. беҳтарин. Филми Риёро ман ҳанӯз то надидам, только фақат трейлершо дида ҳастам. Филм жанраш ҷиддӣ ба фикрама. Ака филми Риё чӣ хеле мегӯяд, вай экшн аст, дар даруни экшн дохил мешавад, мелла, драма, триллер ҳамаи чӣ дорад. Филми Риёро бисёр мардуми тоҷик интизор ҳастанд. Худо хоҳад ки ҳамин рӯзҳои наздик бояд бирояд, чӣ хеле ки мардум моро интизор аст, бо морам дигар касоро интизор ҳастем ки мо аллакай филма супоридагӣ ҳастем, моро мегӯянд ки имрӯз мебирорем, пага мебирорем, ин моҳ мебирорем, моҳи дигар мебирорем гуфта морам ба мисли мухлисон наздик мебурад. Акаҷон, саволи навбатӣ. Чӣ хеле ки дар як барнома гуфта будед, дар филми Риё баъзе дӯстонатон нақш бозиданд. Сабаб чӣ буд? Дӯстӣ ва ё ройгон иштирок кардани онҳо, то ки хароҷоти филм ба минимум расад? Ака чӣ хеле ки мегӯяд ки филмҳои ман ҳамаш хароҷоти калон дорад. Мисол филм муаррифӣ мекунад миллата. Баъзе нафарон намефаҳманд, ман ба як филмам на барои як Тоҷикистон, филмам барои Қирғизистон, Афғонистон, Русия ва дигар миллатҳое ки дар рӯи ҷаҳон ҳастанд, барои вайҳорам ки мо тайёр мекунем ки мо тоҷикон чӣ хеле мақсад культура дорем гуфта мо нишон медиҳем. Нафароне ки дар филми Риё нақш бозӣ карданд фекр ҳунарманд буданд. Мо дӯстем, рафиқем. Чӣ хеле ки дидед дар филми Риё Баҳром Ғафурӣ бозӣ кард, Шаҳроми Абубакр бозӣ кард, Сабина Шоҳи Мардонова бозӣ кард, Макс бозӣ кард, Бахай 84 бозӣ кард. Ҳама ино Қурбони Собир, Миралибеков ҳунармандони театр буданд, Мунира Тоҷбекова. Ҳама ино кадоме ки бародар буданд маблағ нагирифтанд, кадоме ки бо ҳунарманд буданд мо маблағи оёро споридем ки то ҳол аз ақиби мо ягон гап нагӯянд. Ҳазор бо шукри Худо, кадоме ки дар филми Риё ҳамроҳи мо кор кард, то ҳол ҳама розӣ ҳастанд. Як саволи дигар дорам. Ин шахсан барои одамое ки мақсад фикр мекунанд, актёра вақте ҳунарманда дар филм мебинанд, хиёл мекунанд ки тарзи ҳаётшон ё шароити ҳаётшон ҳамин гуна аст. Ба ҳар як ҳунарманд чӣ қадар маблағ медиҳед? Оё маблағи онҳо аз нақшҳояшон вобаста аст ва ё дар синамои тоҷик ҳунармандон чӣ қадар маблағ мегиранд? Ака шумо саволи беҳтарин додед. Ҳунарманд барои мо қадру шай маблағдан болотара. Чизе ки ваё мегӯям мо нарх мекунем, мо рӯзи корӣ метиҳем маблағо шумо. Ҳамин рӯз бозӣ мекунанд, ҳамин рӯз ҳамин қадар пул мешавад. Мақсад 1000 сомон рӯзи сиёмкашон мешавад. Ё $300 мешавад, ё $100. Баъзе вақт ба доллар гап мезанем, баъзе вақт ба сомонӣ гап мезанем. Хулас ҳамун 3 рӯз 4 рӯзе ки сиёмка мешавад, ҳавае мо ҳисоб мекунем, расходшон мекунем ҳунармандора. Ягонташ бигем то ҳол норӯзӣ нестанд, кадоме ки дар филмҳои мо бозӣ карданд. Ака худо хоҳад, ин филми ки мо дар шаҳри Санкт-Петербург гирифтем, ин филм ба номи Осӣ ном гуфтанд, яъне шахси гунаҳгора. Дар ин филм мо сар то по нафароне ки гунаҳгоранд, мо ваёро нишон додем ки баъзе нафаре ки дар ҳаёт ҳамин гуна қадам мегузорад, ҳамин гуна қадам ҳам дар назди Худованд гуноҳ аст, ҳам дар назди халқ гуноҳ аст, ҳам як тика ноне ки мо меёбем, бояд мо ҳамин нона бояд ҳалол хӯрем. Мо бояд фикр кунем ки ҳамин пуле ки мо аз куҷо меёбем, мо фарзандонмон нон метиҳем, ҳамин пул бояд ҳалол бошад ки мо фарзанда агар нони ҳалол хати тарбият кунем, фарзанд дигар хел тарбия меёбад. Агар мо фарзанда ба пули дузӣ, ба пули ҳаром, ба пуле ки нафара мо корда мегирем, мо пули вая наметиҳем, пули вая мегирем, кӯдакмона мехӯронем, вай аллакай пули ҳаром аст гуфта, мо мақсад ҳамин осӣ гуфта, одамои гунаҳгорро дар назар гуфта, мо ҳеҷ вақт мо миллати худамонро пас намезанем. Мо ҳама вақт мо ҳаракат мекунем ки мо дар филм мисол мо култураи тоҷиконро гуфта, мо чӣ хеле мегӯянд мо тоҷикон тоҷ дорем, ҳаракат мекунем ки обрӯи миллата бардорему. Нафароне ки гунаҳгоранд, мо дар филм нишон метиҳем ки як камака кам бошад дарси тарбиявӣ шавад ки ҳамон барои дуруст бояд қадам монад. Як камбудии нисбати мардуми мо аст ки онҳо камтар менталитет ақиб мондагӣ ё ин ки намедонам аз кадом ҷиҳат бошад, ҳамин синаморо ҳамчун ҳақиқат ба худ мегиранд. Мақсад як актёр ягон роли бад бозӣ кардагӣ бошад дар комментария ва менависанд ки ту хали ту фалон.
و یا فهمش ندارن فهمش ندارن که این رول این образ این تنها در کینو بعدی مثلا پس از کامера شاید وای چقدر مردم با تقوا مثلا چقدر انسان خوب باشد از همین سبب بسیار نمیفهمن مردم همین چیزا چقدر که شما قاعد کردین فیلم تربیوی پسندی ملت نیست بهترینه نمیشه کینو بسیار شوند و از مردم خواهش میکنیم که کمتر مثلا مенталитет уровень болода бардоран камтар фаҳманд ки синемо киноро аз ҳақиқат фарқ кунанд ва ки актёр ин рол ин образош ҳаминае. дуруст қайд кардем? бисёр дуруст қайд карда. Яке чизе ки мегӯям мардуми мо ҷаҳонбинӣ мо ҳолам васеъ нест. бовар мекунед ман вақте ки мебинам як кас як видео мепартояд дар ютуб ҳастаги вай ҳамин қадар комментария ҳастед. вақте ки одама ҳамон қадар бад гуфтӣ одам ганда мешавад, одама ки хуб гуфтӣ хуб мешавад. мо мардуми тоҷик ма бисёр қайд мекунем ки биё мо якдигариро дастгирӣ кунем, биё якдигариро сарзаниш накунем. то кая мақсад мо ҳамин корро бас кунем, якдигариро дастгирӣ кунем. ин филмай но мо бояд ҳаракат кунем, филмое бисозем ки аввал ҳамон мардуми худмона тарбия кунем, баъд ҳам дигар мисол миллатҳои дигару дигара. ин чиза бисёр хуб гуфтем. ма ҳамин мардуми худмона гуфтани ҳастам, мардуме ки бисёр калонамон ба одамон, ҳамин ҷавоное ки ҳозир бекоранд, дар фақат рӯзи то бегон меояд дар интернет штаге мардум. бале интернет мардум а интернет маблағи кор кардисиян ки зиндагишона бурдисиян. баъзе нафарое ҳастанд ки фақат он рӯзша дар интернет гузарондеса ира ганда мекунад, дар комментария и менависа и хиёхи ё мо як кори дигармона бинем. хеле ҳамон вақте ва як ролик мекунад, як видео, як кино мекунад, ҳамонҷа мененита навис ки ман ҳамихи чиза мебинам. шарт неста як аққороти визит кунем ё ки як кас ту як модар дорӣ ва як модар дорад ва як мисол апаву хоҳар дорад. дар кор нест мо бояд якдигаримона дашном кунем, мақсад ки тонем якдигария дастгирӣ кунем. аммо бояд мисол чӣ хеле ки мегӯянд ҳозир баъзе ҳамон хеле нафароне ҳастанд филм мегиранд. ман чӣ гуфтани ҳастам ки камака кам бошад бояд ҳамон мактаба гузарида. мақсад дар кино чӣ асоса? якум филмномаи хуб, мо сценария мегӯем, сценарияи хуб. дуюм коргардон, сеюм продюсере ки маблаға бояд вастанавид кунад. чорум дар филм мисол свет бояд бошад. чӣ хеле ки ҳозир акай Умар моро ба навор гирифтиса гуфт ки дар инҷа дождик дора бояд свет бошад. панҷум бояд мусиқӣ, ҳамон композиторе ки мусиқӣ мардума дар филм медурора бо мебарора. панҷум интершум, грим, ҳама тарафа ҳама ҳамин чизо боша, иншоалло вай филм як филми хуб мешавад. мо ҳаракат кардем. чӣ хеле ки шумо бисёр гапи хуб гуфтед. мо метавонем филмҳои шуморо дар кинотеатрҳои Санкт Петербург аллакай худо ба шукр таъриф кардан хислати бади инсоне. филмҳомон ҷавобгӯи и ватанҳоро уже дора. мо метавонем ки ҳатто ман дар YouTube акум дидам реклам баннера дидам 3D немса 3D формата кинои Рио. мо ира 3D формати DCP кардем. камакак нархи қиматам ҳалтида, лекин мо кардем аллакай 3D. шумо метавонед рӯи гап занед, агар иҷода формати DCP тайёр аст, мо метавонем Риоро пешниҳод кунем бо филми нав Оси. бисёр як филмаки тарбиявӣ хубай ира метавонем. як савол наум дастарм биромад. ҳамин филмҳои шумо бисёр мақсад гирем филми Сукут, Кин, Рио, Мана Осия калимаҳое ки кам истифода мебаранд ва баъзе одамо то ҳамон афиша набинанд ҳамин калима намефаҳманд. ҳариё чун мисол мисли ман шунодагине на Рио мисол на Кин мисол баъди ҳамин кино аз мақсад аз жанри ҳамин кино фаҳмидем, маънои ҳамин калима фаҳмидем, дарк кардем. вале Оси гуфтем ман як чанд рӯз пеш дар ҳамин Инстаграм пост онда дидам номи названи филма дарак намебурдам чӣ маъно дорад. то ҳозир дар бораи ҳамин калима нагуфтед. шумо ин як фишкаи режиссёрии шумо ё ин ки чӣ қадр таърихи забонро дӯст медоред? чӣ хеле ки шумо қайд карда ин калимаҳои адабӣ аст ва гуфте ки фишкаи режиссёрӣ ҳар як одам як ваи худша дорад. мисол ҳамин калимаҳое ки мо истифода бурдем, сукут яъне сукут кардани инсоне, дурум шуда ҳамаи чи. Кин яъне кина гирифтан кори хуб нест. риё яъне ки дар ҳаёт одам бояд риёкор набошад. мегӯянд ки инсони риёие. риё одами дуруяра мегӯянд. вақте ки дар рӯи мо як гап мегӯяд, яқиби мо як кори дига кардисем. ин каса риёкор мегӯянд.
оси яъне мегӯям ки бахшиш одами рӯсиёҳа мегӯям, одаме ки гунаҳгорае дар ҳаёт, одаме ки мисол я ҳаёт бояд залалаш бираса инсониятда, фоидаи он нест фақат чӣ дар хонаводааш залале, чӣ дар ватанаш, чӣ дар миллаташ. Ин каса одамои оси мегӯянд, одамои рӯсиёҳ, одамои гунаҳгор. Баъд калимое ки се ҳарф мешаванд, аки як сленги ҳамун як бигем ки ваяйда бигем знаки ҳамун фишкаи коргардонайда. Баъд камакак современнирам бигем ки звучит мекунад. Чӣ хеле ки мо якум филми сукута қайд кардем, мо як нафаре бо мо ҳамкорӣ карда буд. Вай кас гуфт ки ман ҳамин номи ҳамин киноро вай ном мекунам. Гунги хобдидаи дар чораҳа. бовар мекунӣ ман иро гирди атроф фикр кардам, гуфтам ин намеша. Баъд иро мо сукут ном кардем. Сукут яъне ки хомӯшӣ, одаме ки сар ба сукут рафтагӣ. Баъд мисол бисёри одамо гирдаш мекованд, атрофш чӣ боша, риё чӣ боша, оси чӣ боша мақсад. Лекин оси беҳад филмаки хуба, як чизе ки хуб кардагем, беҳад тарбиявие. Мо бо ғайраи худохоҳ дар шаҳри Питер моҳи иншоалло ки худо хоҳад моҳои июнда бо филми нав дорем, насиб боша бо мебиёем ба наворгирӣ. Худо хоҳад бо якҷоя ҳамкорӣ мекунем. дар ҳамин вақте ки мо мисол филм ба навор мегирифтем барои шабакаҳои интернетӣ, як мушкилӣ пеш мо як мушкилӣ биромад ки мода дар ҳамун кадр пулис дар кор буд. Ман хондум мисол дар бораи ҳамин кору хондум чӣ хел мо пулисро мисол ба филм даъват кунем. Я настагӣ буд ки литсензия бояд дошта бошӣ, иҷозатнома дошта бошӣ, ба шӯъбаи милиса муроҷиат кунӣ, шумо да иҷозат метиҳанд ва ғайра. Не, дар ҳамин ҷо дар Русия. Ва мутаассифона мо ҳозираҷа ширкат надорем, мо натунистем ин кора карда. Вақти худмон рафтем амин пеши пулис рафтем, мисол гап муроҷиат кардем, гуфтанд не намешавад. Ака ҳамин савол шумо дар акаҷон гурӯҳи махсуси пулис ки дар филмҳоятон нақш мебозанд чӣ тавр даъват мешаванд? Яъне ки бо кадом тариқ масалан гурӯҳи АМОН, Альфа, Спецназ ва ғайраҳо ба иштирок дар филм даъват кардан мумкин аст? саволи беҳтаре мегӯем. Мо мисол ҳазор раҳмат мегӯем аввал ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо ҷавонон беҳад дастгирии сахт карда истоданд. ҳазор раҳмат. Баъд дуюм ба бисёр вазири корҳои дохилӣ муҳтарам Раимзода Рамазони ҳамроҳ, мо чӣ мактубе мекунем вай моро беҳад дастгирӣ мекунад. Мо як мактуб мекунем, ба мо пулис дар кор мешавад, яроқ дар кор мешавад. баъд сеюм бо миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мисол чанд мактубое ки мо кардем, чӣ ҷои дар кор барои мо иҷозат доданд. баъд ба АМОН гуфтед, сардори гурӯҳи ОМОН генерал Хуршед Маҳмадшохзода ҳастанд. Чӣ мо вақте мактуба мегирем мебинем ба мо чизе ки дар кор бошад ва ё ба мо иҷозат медиҳанд, мисол дастгирӣ мекунанд. Албатта аввал филмномаро мехонанд ки мисол дар бораи чӣ аст, ва ёро нахонда надида ҳамин хел намебуроранд тиянд. баъд мисол корҳомо надидагиянд ки ҳазор бо шукри худо корҳое ки кардесем барои бигем ки фоидаи давлатаи залалаш нест. Аллакай бигем ки дар доверия дуромадагием ки мо ҳаракат кардесем ки аки мисол мо бояд ҳама тоҷико ҳаракат кунем, мо бора бояд дар як кас напартоем, мо бояд худат самта гузорем, ман гузорам, як каси дигар гузора, иншоалло обод мешава. ҳазор мо киҷи мо дар Россия гардем, дар тамоми рӯи дунё гардем, охир мо ҳамин Тоҷикистон мерем, ватани худмонем. Барое ки агар мо фикри фарзандонмо накунем, фикри набераҳомо накунем, бояд камака кам бошад саҳми худро барои ватан гузорем, иншоалло хуб мешавад. барои ҳамаи мода бисёр дастгириҳо аз ҷиҳати пулис, аз ҷиҳати АМОН, аз ҷиҳати давлат, мисол чӣ объектҳо чизе ки дар кор бошад барои мо дастгирӣ мекунанд. аз шумо да тавсия метиҳем ки агар дар ин шаҳрҳо шумо ба навор гирифтанӣ бошед, шумо метавонед як вайи худтона кунед. мисол ин навози мо ЖДММ дорем, як студияи худтона ҳуй кунед. агар ҳаминҷа шумо гражданин Россия ҳастед, ин чиз бо дар Россия бигем ки мушкилӣ надорад, метиҳанд шумо да мисол мерем муроҷиат мекунед, лицензия ва ётона ҳуй мекунед, сайтотона ҳуй мекунед. иншоалло метавонем мо шумо дар мисол роликҳои тарбиявӣ агар зури шумо расада каналтон, мисол мода чӣ проблема мешад, чипта проблема мешад, ин чизо мебиём як ҷоя мисол роликҳоро месозем, каналода мепартоем, чизои тарбиявӣ ки мардум ай роҳ ба ин роҳ чӣ хел гузарош. каналҳо ҳама блогер шидагианд, мисол ҳаракат кардан дар кор, мисол
блогерам кишиде мисол ҳам барои манфиати давлат боша, ҳам як коре кунем ки худованд хуш биёяд як кори мо, не ки фақат мо бояд лицомона реклама кунему, бояд маблағ кор кунему, як коре кунем ки ҳам фикри и динёро кардан накор, бо фикри у динёрам кардан накорда, ки мисол ҳам як суме ки мо ай ютубам снимат мекунем, ҳавая мо бояд ҳалол, як сухане ки мо мегем, ҳамун сухан бояд аз ютуб пули ҳалол биёяд мо дада. ҳама чизе ки боша мо якдигариро дастгирӣ мекунем. қайд кардед, аммо мутаассифона ҳамин дастгирӣ нисбати ман дар соҳаи блогерӣ сару кор дорам, байни блогери тоҷик хеле дар сатҳи пастай, хеле дар сатҳи паст рӯбарӯ шудаги мақсад салом алейк кунанд, аз қафо агар тунанд ҳамдигарро мисол хурупуч мекунанд, даштуму хурупуч мутаассифона, вале ба ӯ сатҳи блогерие ки мисол замонавӣ ба ӯ нарасидаем. каҷон ба саволҳои навбатӣ мегузарем. оиди филмҳои тоҷикие ки имрӯз баромада истоданд ки расму оину шараф ва фарҳанги моро пас мезананд, чӣ гуфтанӣ доред? фикр мекунам шумо фаҳмидаед дар бораи кадом филмам гуфтам, шарт нест мисол коргардонашон ё актерошонро номбар кунем. шумо беҳтарин савол додем. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам ки ҳар касоне ки дар тоҷикистон филм мегиранд, якум ки бояд филмномашонро пешниҳод кунанд ба киностудияи давлатӣ. дар онҷо ҳаста ҳозир раиси киностудия Али шид, Муҳаммад Саид Пиров шид, Толиб Раҳматуллов касо ҳастанд ки бояд обязательно сценария мегӯем ки филмномаро бояд пешниҳод кунанд. дуюм, бояд коргардониро камака кам бошад гузаранд. мебинем 6 моҳа курс аста, 2 сола аста. баъд актёрӣ, вақте ки мо актёрӣ мехондем, моро мегуфтанд ки вы что хотите сказать с этим этюдом? Мо я этюд мекардем, мегуфтанд чӣ мехоҳӣ? мо рости гап бахшиша ма пас намезанам як касад. баъзе филмҳоро тамошо мекунем, бовар мекунӣ ҳамун жанрҳои комедия хати бигем бисёр каресиан шӯхиомезаи ҳамаш мардими мо механданд, ҳаваеро ҳар мераванд кӯдако мехаранд дискоша фалонӣ. мақсад чӣ гуфтам, агар вай филм агар Россия тамошо кунад, урусо ё миллати дига тамошо кунад, баъд чӣ мегӯянд? вот таджики чурки. мақсад мо камака кам бояд боша фарҳанг ҳамун жанрҳои комедияро як бор мистер бина тамошо кунанд ва филмҳои Голливуда тамошо кунанд, чӣ хел месозанд. мо шарт нест ки дар ҳамин филмҳо фақат ҳамин либосҳои кандагиро пӯшем, бадри лоиқова давем, бадри оғло давем. мақсад миллата ҳамун стили бигем пасзаним оно нишон бутем. илтимос, шумо саволи хуб доде, ҳамин нафарое ки филм мегиранд камака кам бошад, мақсад гузаранд. хатия би ҳамин режиссёрош ҳунармандош не ҳамин режиссёрош ҳунармандиро гузара, актёриро гузара, мақсад фаҳма иншоалло ку вай агар ҳамин режиссёри хуб боша, вай ҳунарманд нестай ку ай карока ҳунарманд тайёр мекунад. дар ду блогери ӯзбекистонӣ қатякаҷон камтар ҳамкорӣ дорем. ҳатто ҳамонҳо мо мехоҳанданд ки шумо ҳама хел мисол масхарабоз дорем, ки мисол миллати шуморо пас мезананд. хел ҳатто ҳама оборудование ки мисол шароите ки барои хотя бы мисол филми бюджетне ки буроранд ку ҳамонҳоя доранд. мисол овоза мисол чиро ки акамон қайд кардан, тонировка мисол овоз наложит кардан, ҳамонҳоя намекунанд, аз мисол баланд доз зада гап зада ки овоз дар камера соз бе. ҳамина мисол шароита доранд, вале шояд ақлшон намегирад, шояд ки мисоли гап опыт надоранд. Хо мекунанд ҳамин чиз бисёр красиво, но со стороны глупо выглядит. мо таъриф намекунем. мақсад ҳамин филмҳое ки мо гирифтем, мо рашоти як халқи Тоҷикистонро гирифтем. вақте ки инсон рашоти дига давлата мегира ку як чизи хуб хатиб барои Тоҷикистон мешава. вақте ки ту фақат рашоти ҳамун тоҷик хата мегирӣ ки ҳамин диски мара бихаранд, ҳама тамошо кунанд, не, ту бояд як чиз дига кунӣ ки дига давлат бигира. ма таъриф кардан хислати баъди инсон ҳамин филмҳое ки мо гирифтем, чи Сукут, Кин, Риё, дигар ҳамира любой ӯзбекистоне, ҳатто ай Москва тамошо кардан, филми Кина тамошо кардам. спасибо вам за этот фильм. Вы у нас таджикский Саша Белов. Я очень рад, что таджики, кроме вот такие дела, еще фильм снимают. У вас есть режиссер, у вас есть такой. Мо ҳама чӣ дорем, ҳазор бош тоҷику спортсментои хубам дорем, коргардонои хубам дорем, духтурҳои хубам дорем, ҳамаи чӣ хубам дорем. Не ки мо ҳеҷ вақт бояд миллатмона пас назанем. Не ки ҳар вақтое ки ҳамо чӣ хеле қайд кардем, ҳамо ки филмбардорие ки мекунанд дар Тоҷикистон, илтимос камака кам бошад, бояд ҳамин мактабҳоро гузаранд.
التماس میکنیم دا که حتی مکتبشون که نگذارن حتی به سناریو کانتر بهتر کنن یا که گپزنیشون طرز گپزنی کانتر بهتر خطیب یک کارگردان خطشون میگیرن هیچ گپ نه کارگردان هم میگیریم کمک سوم هوای دا جیدو میکنیم بیا خطی کار میکنن سناریو را خطی شوی پلی کلون نمیگیرن هست کارگردانای خوب که بیکارن میگیریم یا مبلغش جیدو میکنیم میگم دابری ما بستی بیا مرا نشون که ما چه سازمان دو بار سه بار خطیت اون کار میکنه уже یاد میگیری کار خیلی نیست ای تئوریا بیشتر نمیموزی ای پرکتیکا میموزی وقتی پرکتیکا بودن با قوت شو یک چیز خوب میشه بهترین خاطره акаҷон саволи навбатӣ савол дароз аст барои чӣ филмҳои тоҷикӣ хароҷоти худро намебароранд ва коргардон ҳама қарздор мешаванд сабаби аввалинаш ин ғайриқонунӣ паҳн кардани филмҳо мебошад ки бо воситаи шабакаҳои интернетӣ ва паҳнкунии дискҳо мебошанд оё ягон чорабинии оиди авторские права аз вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон шуда истодааст ё не авторские права алоҳида шид киностудия ҳаракат карди сиёсати кинотеатрҳо мешавад хеле оҳиста шинисе баъд чӣ хеле гуфти ҳамин диское ки мебуронанд ҳамин сари раҳи пирата гирифта натонистесиям беҳад пират бисёра ина филми риё мегӯям филми риёро тайёр кардан ҳамин хел пират бисёре ки мераванд мехапанша бо корша кадиста бо дискои мо кинотеатр бояд ҷавобгар бошад не вақте шумо мавода фақат дар кинотеатр метиҳед мисол ғайри кинотеатр дигар ҷо наметиҳед не мисол премьера кардаги чанд кинотеатрда мисол ҷавобгар бояд ба ё бошанд ку вақте мо мехоҳем ки диска ҳамон тақсим кунем диска мезанем дар дискфурӯшо хова ва дискоро печат мекунам фурӯхтан мегирам ё ноутбук дорад флешката темига 2 сомон мегирад флешкарта мепартаям метияш меравад мебиям меқапанша бо 200 сомон метияд ҷавобуш метиям меравад барои аввал мешуд ҳамин сабаб дар ояндаи наздик ҳамин сайроҳа мегирем ман аз таҳони як бародар шунидам ки шояд ба ҳақиқат наздик набошад як ҳунарманди тоҷик хайр номаша намегирам хонаша мегӯям фурӯх савдода монд ҳатто ки 50 000 да филм кард филмаш барбод рафт аз сабаби ҳамин пиратский баъд филми арӯси замонавӣ интервюша тамош кардам режиссёрша ваям гуфт ки ҳамин хел филми моя гуфт ҳамин пиратский версиё гуфт капитали фирма ғалт мондан заминда сборша аз ҳамин сабаб ман савола додам ки бисёр ҳамин коргардон аз ҳамин сабаб қарздор мешаванд барои ки сари роҳиша гирифта натонистесем ҳар як одам зари сари худаш мекуна барои кор омӯхтан на дар кино бози ҳамин лӯбои бизнеса сар кунӣ агар мутахассиси ҳамон бизнес набошӣ агар ту якас тавсия нагирӣ совет нагирӣ ки ман бояд чӣ кор кунам ку ҳамонҷа банкрот мешӣ ҳамин мевара мебиёрӣ мефурӯшӣ агар ту практика гузаштагӣ набошӣ ҳам мева мепусон мерава омӯхӣ лекин ҳамин кинорам бояд ту роҳша ёбӣ дар тоҷикистон мушкила беҳад мушкила лекин ҳазор бо шукри худо оҳиста оҳиста ин мушкилӣ баромадасим кози ваъда кардан ки кинотеатрро рӯй мешавад вай режиссёре ки $50,000 да кино када ман намедонам чӣ хеле кино када намедонам арӯси замонавиро гуфтам хай мо ҳозир ба ин савол ҷавоб ки пират бисёра пират аз сари раҳша ҳеҷ гирифта натонистесай дар тоҷикистон кулоб да пиратай хуҷанд да пиратай қирған да пиратай душанбе да пиратай пират чира мегӯянд ҳамон дискфурӯшое ки диска мекушанд дискои тура мемонанд хичон копия мекунанд фурӯхтан мегӯянд ҳамира пират мегӯем дискои мо хова ай хичон печат када ай компютер дуда расӣ шумо пешниҳод мекунед галаграмма надоранд галаграмма дошта бошанд ҳамон галаграммадор хо меравад галаграмма доранд аммо ай хичон мегӯям ку бе галаграмма фурӯхтан мегиранд ҳамин сабаб ба месӯзад агар мо да пират набошад мисол ман 1 миллион диск печат кунам тамоми ноҳияда тақсим кунам фақат ҳамон диски мара 2 сомон гиранд 1 сомон дар болош монанд 3 сомон фурӯшам ҳам 1 сомон ман кор мекунам ҳам 1 сомон ва ё ай 67 ноҳия мада ҳичи набиёяд қариб $100,000 мебиёяд лекин неста мардуми мо одат кардагиянд ки ай ҳаво пули якаса ховдананд намехоҳанд ки пули ҳалол хӯранд на ҳамаш 90% мо ҷам кардем камай ки шо дилиш барои якас бисӯза ки биё ин моли ҳамин одам ман диски ҳамира чида печат кунам ҳамин 10 дона мада додем 10 донаша мефурӯшам ай 10 донаи мада 10 сим мемонад ҳалол хӯрд лекин да ин чизо нест бо ман филме ки нахудам дискша задам қарздор шудам ҳамон пулои худам ҷамъ карда натонистам диска тақсим кардаги мерим диск монафурӯхтаги мега пул надорам
ما باید چی بوم نمیدونم که چیش کنم برای اوه خیلی خدا را شکر اویسته سوز شده میشه که در آینده نزدیک مشکلی از بین میرود زیرا که اینترنت скорости اینترنت нарх و قیمت اینترنت در تاجیکستان کم بهتر شده است از همین سبب فکر میکنم که سودای دیسک هم میغلطد در آینده نزدیک باور دارم که مثل من روسیه دیگر دولت ها سودای دیسک خیلی میغلطد بعد акаҷон дар сохтани филм ҳолати аз ҳама қиндиаш дар куҷост ва кадом мушкилиҳои вазнин рӯбарӯ шудагӣ буданд ҳолатҳое ки бо актёрҳо дар тамос баромада наметавонистед ва аз рӯи 1-2 ё нафар наворгири шумо ақиб зад агар ки буд ҳамин ҳолатҳо дар кадом филм съёмка мусар шава мебини актёр нест باید ждать когда мешиним телефонаш куштага мерем ховайда хонаш то вай бедор мекунем мегирем мебинем саат 2 мешавад баъд як саҳна съёмка мекунем ҳамон рӯз тамом ба ҳам хеле чизо мешавад хай бо ҳолатҳои дора ки мисол бо якҷоягӣ бо ба хурсандӣ тамом мекунем ҳолати ҳаста ба зиқӣ тамом мекунем бо ҷанг мешим режиссёр бо оператор фора нафора як бугу меши ту ихеги вай мега ман их кадр гирифтам ихе кадри мара беги ту ҳунарманд места бе ин чизо намешавад дар як оила зиндагӣ мекунем ду акав додад як гапот мегиреза бо ҳамон мешихати оила барои вай мақсади чизоро ка аҳамият наметиҳем ин чизо мешавад саволи навбатӣ акаҷон ба ҳунармандони ҷавон гӯем ки маҳорат доранду аммо мактаби акторӣ нахондаанд чӣ гуфтан доред ман гуфтам ки ба ҳунармандон ҷавон агар маҳорат дошта бошанд актёрӣ нагузашта бошанд камака камошуд курсҳои актёрӣ аст дар театрҳо 6 моҳа яксола бояд курси актёриро гузаронанд бисёр хуб мешавад агар ки нагузаштанд филм бисёр тамошо кунанд ҳолати актёрро бисёр тамошо кунанд дар филмҳо агар филм тамошо накунанд бояд китобош аст ҳам китоборо хонанд филм бисёр тамошо кунанд 6 моҳа курс аста актёрӣ гузаронанд бисёр хуб мешавад агар хеле завқ дошта бошанд агар завқ надошта бошанд ҳеҷ гуфта наметавонам акаҷон як саволи дигар дорам нисбати жанри таърихӣ кинои таърихӣ яъне ки дар бораи гузаштагони бузурги тоҷик мисли сомонӣ абу ҳанифа абуалӣ ибни сино ва дигарон мисол шамшод буд бо баҳман нисбати ҳамо ягон кино дар нақшон ҳаст ё не ё ин ки ремикси рустам ва суроб рости гап дар нақшо ҳастаю медони як вай соли пеш ки буд ҳамин сабаб мақсад расходаш калон мо зӯхали сарпараст надорем ки барои як декоратсияро сохтан чанд қадар пул мера барои чанд нафар ҳунарманд ман бояд амхали либос дузум барое ки чанд нафар ҳунарманд ҳамчун шамшер хайка ҳастай шамшер ди чизо дар киностудия ҳастай мақсад расходи калон дора ҳамин сабаб ҳозир мо ира дар нақша гирифтагӣ нестем лекин ҳаст плане ки мо ягон филми таърихӣ бояд созем акай музаффар мегуфтед ки бо иштироки блогерҳо дар оянда ягон филм сабт кардани ҳастед мисол саволи худ додед блогерҳо нағз кор карда истоданд мисол мо кор карданем мисолҳои дар оянда филмнома ҳаст агар кадом ҳамон нафари блогере ки агар мо дидем дар ҳамин филми мо мисол туғри биёя ҳамон нақш ҳамон ролда мо метавонем даъват кунем чӣ кор кунем мисол нақшда бозӣ кунам ма бо блогерҳоам ҳамкорӣ кардан мехоҳем ки блогерҳо бисёр чизои нағз мекунанд лекин ҳамон ҳунари коргардонӣ надоранд вақте ки мо саҳнаҳошонро тамошо мекунем хайлай бечораҳо гузаштагӣ нестанд мо мисол чи вақте ки съёмка мекунанд ос гуфтани гапа даже осошон нестад бечораҳо хай намефаҳманд метавонанд ҳамон общията съёмка мекунанд мепартоянд барои ҳавай мо метавонем ки корҳошонам ёрдам кунем ва мисол дар нақшо ки мо дар курши мо даъват мекунем мисол мегӯем бародари азиз мо дар ҳамин нақш мисол хита дидагием агар желаният бошад завқ дошта бошӣ мо метавонем ҳамин ролда хита гирем қатид кор кунем ҳамин нақша бозӣ кунем барои чӣ не мо бояд ҳама вақт якдигария дастгирӣ кунем ба ҳамин ҳама блогерҳода мегӯем ки якдигаритон метавонед дастгирӣ кунед ёрдам кунед илтимос ҳамин мардуми тоҷик якдигаримона пас назанем комментариҳои безеб нанависем мисол якдигариро дастгирӣ кунем мақсад ҳамин худованд мегӯяд ки чизе ки дар худут мехоҳӣ ҳавай дар бародар агар хоста бошӣ худованд туро ба ҳамон мақсад мерасонад ҳамин сабаб мардуми тоҷик чӣ блогерем чӣ мисол чӣ коргаре набошем ҳама вақт ҳаракат кунем ки ҳамин қалба пок кунем дила пок кунем иншоалло ба ҳамон мартабаҳоро мерасем
ва дар охир нисбати гурӯҳи гарактик ҷейка ғарибон подписчикои мову шумо ягон гуфтанӣ доред? дар охир мо барои ғарибон гуфтанем ки худованд мардуми тоҷикӣ дар кадом шаҳре набошад, худо ҳамаша нигаҳбон бошад, сарбаланд бошанд, хонаобод бошанд, ба сари баланд, ба кисаи пур, ба ватана, ба назди зану фарзандошон, ба назди модарошон барбигарданд. Ба мо гуфтанем ки мардуми ғариб дар ҷое ки набошанд, ҳама вақт худованд нигаҳбоншон бошад, ҳаракат кунанд ки мо як мардуми ғариб не, ҳама мардуми тоҷик ҳаракат кунем, корҳои ҳалол кунем, пулҳои ҳалол ёбем ва фарзандонмона нонои ҳалол чием. Иншоалло баракати ҳам давлат, ҳам хонавода дига мешавад. Худованд ҳамашона нигаҳбон бошад. Азур Аҳмад, барои таклиф моро рад накардем. Худо дар касбу кортон баракат диҳад. Иншоалло бовар дорем ки дар ояндаҳои наздик бо вомехӯрем. Худо нигаҳбон шумо.